удивительный вообще супер успех. Базы одного яке битки, мисол базы партнеров дунамон мешаде, базы партнеров яке банкрот шед ходаш рафтораш дига хел мекунад. А базы партнеров бошад яке пул бисёр шуд намехоҳад қатитон длиться кунад. Медунед гумонаш мешад ки ҳамин дарунаш ба собака съест его, черт побери. ҳамин ощущение ҳар боре ки каса пула ҷудо мекунад ко ҳамин гумон мекунад ки пустои баданаша чизи канда истода. Вай наме акун ман ҳамин медунед руша туруш карда чӣ хеле карда азоб кашида пулту намеда. Пула худатуна дода истода. Яке ощущение ки как будто дарунаша чизи канда истода, гурко канда истода. Брамон ана чиз обсуждать мекунем. Ки ана кун самая важная вещь итоги ҳамин че итоги ҳамун гапотум ба основной саволе ки шумо бошад как расстаёмся. Хорошо мешад намешад чӣ хел ҷудо мешад. Шумо аввал ҳозир куш ношуда ҷудо шава фикраш кунед ки ба нафаҳмед ба ҳамон чиза нависед. баъд шумо майни саратон ба шайтон сомнение ба ҷо наметод кардан. Чебак шумо медонед ки яке ин хел случай шавад, партнер что ожидает. Ин хел случай шавад, что ожидает. Фаҳмидед? Проблеми партнёри чия? Проблеми партнёри ҳаме ки вақте ки партнер қати одамро кор мекунад, анамин гапоя обсуждан намекунад аввал. Коғаз ба наменависа аввал. Анако ман интизор мешам супер идеальный поступок у него. Вай одам идеальный поступок от ман. Ман намерам ки сари вай ба чия? Вай намерам сари ман ба чия? ба ҳар ки арӯи фаҳмишаш мекунад якдигаре ба дилхафагӣ якдигаре дилранҷӣ анаго нигоҳ кунед. баъд сари шумо ба ҷое ки фикри мақсади бизнеси сохтан пайдо бошад 90% фикри шумо фикри партнёр. Уже проблеми шумо бизнес не проблеми шумо партнёр. ки аз сараш ин чиза гурзон ягон боре ҳар рӯз мебихунам билин чӣ хел вай бифаҳмонам чӣ ба ин хел кард چی نیاد داشته با این چیز خیش و تبار یا رفیقت وسوسه اثر میکنه باید تو احمق کرده است تو خودت اصلا با تو دلیل چی آدم ده تو خودت انا بعد دودا رو خواهد تو میگود من تو گفته بودم نکن باید آدم اول معلوم بود خودی که باید همش یسنبی توشه یا گفتم خطا خودی که همش بعد من میبینی که نمیشه یکم پرابلمه که پارتنر با کار نمیشه بچه عکسی که همین چیزها شما کاغذ به نمینویسید اپریل من میگم خطا کردم داخل وقتی که همین خیلی سال کردم کار کردم все پارتنر با شانس ندید شما فریب کردم اگر پارتنر با شما بچه میگه پارتنر فریب کرد نه تو профессионал не дал если ты профессионал не дай людям использовать тобой шанс на тебе более того почекаше то закон шанс на тебе намони кора карда намон касе ки раҳмдилӣ мекунад ҳамин чӣ ба сахт бой метиҳад ин як бо дуюм чизе ки мехоҳам ки фаҳметон партнёри ба мебинед чӣ ба мардуми мо ба ҳамин проблеми асосии мардуми мо ин психологическая проблема кадом проблема мо ҳамин граница мо определить намекунем определите свою границу граница ҳамин отношениятон границаро созед ҳамон граница ба кор кунед ки комфортное кор кардан удобное кор кардан мана мисол барои мана осонтар фаҳмидам ма шу мегӯям печка башине печки аловай ку печки алов сахт наздик шине месӯзед сахт дур шине хунук мехӯред як комфортная точка ёфташ мешинед ана ҳамин хел отношение созед ҳаме проблеми мардуми средняя азия ҳаме проблеми мусулмон ҳамин граница намесозад отношениеш ба граница нест мана мисол ёр аввал бизнес мекунед даже мана мисол шумо бор мехаред бор мефурӯшед а як кас як бор мегиред ду бор мегиред се бор мегиред ба мегӯяд мошиноску хай ҳамин бората ти ба татар фурӯхта метиҳам шумо бо поставщикаед вай мегӯяд мегӯяд хай мегӯяд майлаш гир мегӯяд пагава мебиёрам ако пагава мебиёрам як ҳафта мегузарад намебиёрад ду ҳафта мегузарад намебиёрад як бор ду бор метиҳед баъд анакунед вай границаи шумо нарушад кард вай бизнес карданас шумо бошед пулатон банд шудамон шумо проблема шуд шумо ба уже вай дар кор не маҷбуред ки баҳс кунед маҷбуред ки ғурбат кунед граница анамин граница нарушад накунед мардуми мусулмон медонед как
Нигоҳ кунед, подходи мо аз болои религия. То есть мы подходим к бизнесу через религию. Европейцы подходят через правила бизнеса, через стандарты. Мехой кардан, вот она правила, соблюдай. Мо бошем через религию, хай сабр кунем, як чи меша, хай намоз хунай. Ягон вақт намозхуни одам ба баҳона тиед. Гумона ки намозхуна сари вақт мекунад. Хо намозхуни ба инсофа. Не ки гури ҳар ки бари худаша. Баъзе бачаҳо мемонанд мегӯянд ки ман 5 вақт намоз мехунам, маҳаллӣ мана инвеститсия кунед, бизнес ва мебинам гӯш кун. Намоз мехунӣ, гури ҳар ду мо ҷудо-ҷудо. Майнаш? Намозхунӣ ту ман ба фоидаш нест. Ман ба бизнес ба то илми бизнес ёд нагирӣ, ман то бовар намекунам. Вай намозхунам бошад, барои худаш мехунад. А хотир набаред. Ба одоб вай ба чин аст, қатиш чой хӯред. Бизнес кунед, ҳамон касе қатӣ ки бизнесро мефаҳмад. Агар не пултун нест мешад. Бой метиҳед, азоб мекашед. Манам бисёр азоб кашидам. Баъд аста ёд гирифтам. Ҳеч ёд гирифтед? Ҳамин маслиҳате ки ҳозир додам, ман ҳамин маслиҳате ҳозир додам. Баъзе одамо ҳамин маслиҳат $100 миллион патели овардагӣ. ҳозир ҳамин маслиҳат додагӣ. баъзе ҳамин шумо ба камаш ба 1000, 2000, 50, $100,000 патели овардагӣ. ҳамин як маслиҳати ман додагӣ ҳозир. Анакун кадомоитон ки ҳамин маслиҳата истифода баред оянда ба мумкин ки ҳамин шумо мултимиллионер мекунад. Ака фаҳмидед? Это не просто слово. Эти слова стоят деньги. Як гала пул местен гапо. Ҳамин чизе ки ман шумо гуфтам ҳозир, як дунё пул местен бачаҳо. Агар як партнёри ба хато кунеду, партнёри сеҳат насозеду, партнёратон хато кунед, мумкин 5 сол, 10 сол умратон мегузарад. Бе ҳиче, расходтон зиёд мешавад. Як гала пул кадомотон партнёри ба ягон пул бой дода гастед. То есть партнёри ба кор карде, нашуд пул бой додед. Баландтар бардоред ман бинам. Иқами барои ҳеч ки мебинам ба ғайр аз худотон. Партнёри пул бой додаги. Видите? Значит, вы за это хорошо платили. А остальные партнеры намеют партнеры кардана. Чебаки тоджиков маталай. Матали тебе дать, а мы тоджиков мы зардул масла ажове дуранке. Гони шарика саг находят. Тоджиков а мы как дуран калга. Хамина мишлени камбагаля ода. Нигоh не, мане сарванманто бинин. 5-6 мешаду, як завод мегирад, 5-6 мешаду, як калонтарин вай мекушад. Ҳам мегӯяд, бинед хориҷӣ ҳамаш давно чиза практиковать мекунад. Ҳамино баъзеш якдигараш намешиносатам даже. Просто цели совпали и всё. Кор кардан мекунад. Ҳамон ба рафтан дорад. Пожалуйста, марҳамат ҷуноб. Палантар гӯй ҷуноб. Салому алайкум, устози азиз. Ман як хоҳиш доштам, устоз. Ман саволома ҷамъбаст карда дидам. Ба фикрам ҳамин 30 дақиқа ба мадо намешаде. Саволатон? Бале. Набоша. Бале ки ман тамоми YouTube ва ё шумои дарсои шумоя дида мерам саволот ҷамъшуда ҳамин қиба омадагӣ. Ако аз дарони ҳавоё ҳама самое важное шате. Аз дарони ҳамон саволот что самое приоритетное, самое важное. Бале мо хоҳиши ман ҳамин буд ки устоз агар илоҷаш бошад, агар ҳамин 30 дақиқа агар 1 соат бошад майнаш ҳамин суҳбати озод дошта бошем. Агар суҳбати озод часовой консультация бародар. $500 мети, мери гап мезанем. Майнаш. Просто мегум ман. Чӣ ба? Бародаро. ҳаёти ман ҳама қимате местад ки шумо представид намекунед ки одаме ки $1 миллион майни сараш ба пул мондагӣ аст. $1 миллион 22 сол умраша додагӣ аст. шумо мефаҳмед. Ман ба точно проблематон нишон те, ман точно решениша мегум. Майла ҷуноб. Саидҷон ба мегӯед, анам рӯи хатам ҳама ба бовар кунед, ман ҳар рӯз як гала заказ аз тамоми дунё успеҳ мекунам. Скайп ба шиста суҳбат кардан, ҳамаи ба бисёр одамай ки илм чизи хуб. Илм ҳамаи чизи хуб. Микрофон дар шитед.